санаи 1 марти соли ҷорӣ даҳҳо сокини кишварро дар шаҳрҳои гуногуни Қазоқистон полис боздошт кард. Ҳамин тавр, ба гуфта яке аз ташаббускорони эътирозӣ созмони Оян Қазоқистон, Бейдор шав Қазоқистон, танҳо дар шаҳри Алмато тақрибан 30 нафар боздошт шуданд. Северная Корея! Ответите за Дулата! Инчунин тақрибан 30 нафар дар пойтахти кишвар дар назди бинои маъмурияти шаҳр боздошт шуда буданд, ки дар он ҷо бо хотири ёдбуди роҳбари мухолифин Дулат Агадил, ки чанд рӯз пеш дар боздоштгоҳи муваққатӣ даргузашт, намоиши эътирозӣ баргузор шуд, хабар медиҳад Интерфакс. дар шаҳри Шимкент даҳҳо нафар эътирозгароне, ки бо шиорҳои «Шалкет, пирамард ба истеъфо бирав» садо баланд мекарданд, дастгир шуданд. Хабар медиҳад Азаттык. ҳокимиятҳо дар шаҳри Алмато ва Нурсултон баста карда шуданд. ҳаракати мошинҳо дар маркази шаҳр маҳдуд шудааст. алоқаи телефонӣ ва интернет қатъ карда шудааст. Вы что, диктаторы? Какая власть у нас? Диктаторы вы! Вы диктаторы, вы что делаете? ёдрас мекунем, ки дар ҷараёни тазоҳуроти рӯзи 22 феврал тақрибан 100 нафар боздошт шуда буданд, ки онҳо шиорҳои «Шалкет, пирамард ба истеъфо бирав», «Оян Қазоқистон», «Бейдор шав Қазоқистон», «Бигзор Назарбоев биравад», «Бигзор Дарига биравад»ро бо овози баланд изҳор мекарданд. рӯзи 25 феврал, пас аз хабари марги фаъол Дулат Агадил, тибқи тахминҳои мухталифи шоҳидон тақрибан 300 нафар боздошт шуданд. Дулат шаби 24 феврал аз манзилаш рост ба боздоштгоҳи Нурсултон бурда шуд ва дар он ҷо даргузашт. шумораи эътирозгарон афзоиш ёфт. тибқи иттилои расмӣ, сабаби марги фаъол ин бемории шадиди қалб будааст. сардори гурӯҳи арзёбии хатарҳо, сиёсатшинос Досим Сатпаев дар Инстаграм менависад: ӯро шабона аз хона берун карданд, чӣ тавре ки дар давраи Сталин НКВД карданро дӯст медошт. тибқи иттилои расмӣ, сабаби марги фаъол ин бемории шадиди қалб будааст. Бигзор чунин бошаду на натиҷаи лату кӯб. пас марги ӯ дар ҳар сурат бар виҷдони мақомот мемонад, зеро касали дони мақомот мемонад, боздошт сар зада бошад. Qo'nda, iya. Qandoq sema bo'lay? Qaraya. Qarayib ketgan. Iya, qo'l qarayib ketgan. So'qlarning qarasini tabani esning o'zi.